Бародарои азиз, нигаҳ кунед, ҳоз ман чӣ то нишон метам. Хуб тамошо кунем, бародаро. И барои ҳаҷара ҳуҷур кардана ҳоз ман нишонтон метам. Бародарои азиз, диден, самиван и барои мақсад ҳамхобагӣ кардана. Зури зуруш, бародарои азиз, ҳамияе ки на сар дард мекунад, на ҳеҷ ҷо. Смело, короче, кор борад, чикапуки мегзара. Баъдан ҳаст, бародарои азиз, ин намудаш ҳаст. Ина дидем, бародарҷон, ин намудаш ҳаст, ҳастай, ин намудаш ҳастай, ана ҳастай, бо ин намудаш ҳастай, барои бачаҳои ёша ҳастай. Бародарои азиз, кадомед ки маълумоти пурра надорен, мепурсен. Ина дидем, бародаро, нигаҳ кунен, и почти мегӯи ҳардиш як намудай. Не, бародарои азиз, ай бо зури зуршай ҳамдем. Барои ҳам қадар, бародарои азиз, ба синни сол вобастагӣ доранд, как нада ҳама тарафа метавонем ки пирсон кунем. Бародари азиз, занг мезанӣ, мепурсӣ.